Соли нави им сола мона хеле соло пеш нахз бид им сол коронавирус омад хама дар хонаи худ мумкин нахстар гзаронам бо гудако бисёртар гудако кати хубтар аста хона ба чи туфа мегирет ба гудако туфай соли нави масалан ягон шоколадта ягон тортика ягон дар дастархон мекушем кати хамрои гудако хай хоноя украшен мекне фасон хамхали хай барои гудако омодагӣ мебинем як барои хурсандии гудако чӣ тӯҳфаҳо мегиред барои гудако хай падарка бо хай хеле вай мегирем да ва ё мультфилмҳоа нағз мебинан формаҳои ҳаму анна илза формаҳои леди баг ҳамхали гуфтаги ана вая мегирем тӯҳфа мекунем гудако илоҷ нест хона ба мешинем мехостем бироему хай намешад охи ози на касал пасал одамо метарсад охе фикри ман соли нав се соли охир чихегӯм фақат тестхоне ки ди гузаштааст ба фикрам бо ҳамин тавр мегузарад ҳамин ранги ҳар сола чи хеле ки мегузаронем ҳамхеле мегузарондан мегирем масалан гирди ҳарча ҳарчаи хонаги дамашни да хона круги оила да бо оила мумкин ба ягон ҷо рафта шинем ё ки дар сатҳи оила ягон чорабини хурдакак бо оила ҳамин қадар мехоҳем ки мақсад гузаронем амира